салом алейкум бародарони гиромӣ, хуш омадед ба канали Некатоб. Пеш аз ҳар кардани видео аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки агар ин видеоро шаб кушодед тамошо накунед, чунки дар ин видео кадрҳоеро мебинед ки махлуқҳое ки аз чашми одам ноаён ҳастанд дар видео афтиданд. Ба ҳамин хотир каме видео даҳшатовар ва ваҳмнок аст. Хайр, ба ҳар ҳол аз ман як гуфтан, баъд я рекламачаки хурдакак видеоро сар мекунем. Рафтем. Она разозлилась. бародаро мебахша як камакак реклама мекунем. Бе реклама ягон хел видео кадан намеша бахш мепурсам ба шумо. Спонсори видеоролики имрӯзаи мо ин ширкати 1x мебошад. Бародарон азиз, агар шумо промокоди некарат ба ҳарфҳои калони англисӣ нависен дар вақти регистрация ба шумо 5000 рубл барои депозити аввал бонустон метиҳанд. Ссилкаи дар кори дар зери комментария закрепит карда шудагай. Ва агар шумо хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, зиёда аз 1.5 сола ки ма акаи оли реклама кардастам, бе ягон камбудӣ бо хости худованд иншоалло шуморо мебара ба границаи Қазоқистон мебиёра. Номеро дар рӯи экран. ин навореро ки ҳозир шумо мебинед дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба навор гирифта шудааст. Бародарон ва тамошобинони гиромӣ, хуб аҳамиятед, дар хона касе нест ва ҳатто шамол ҳам нест, аммо ин картина аз девор худ аз худ меафтад. хуб, автори ҳамин видео мегӯяд ки дар утоқи ӯ қувваи ғайбие зиндагӣ мекунад. Бародарон, бовар кардан ва накардан ин дар ихтиёри шумост, аммо чӣ хеле ки бошад набошад, соҳибхонаро сахт тарсон. як гурӯҳ ҷавонон як ҷангали кӯҳна мераванд ки дар он ҷо як бинои кӯҳнаи фарсудашуда буд. онҳо дар ин ҷо чизеро вомехӯранд ки ягон хел фаҳмида намешавад ё ин ки дар ақли инсон дуруст намеояд. Dano. A espada, vamos ver qual Dano. дар нимашаб соҳиби ин хона як садои ғайриоддиеро аз дигар хонааш мешунавад ва меояд ин ҳодисаро дида дар ваҳм меафтад ва телефонашро бароварда ҳодисаи ба вуқӯъ пайвастаро ба навор мегирад. хуб, худатон бинед ва хулосаатонро бароред. дӯстони азиз, бовар кардан накардан ин дар ихтиёри шумост. ман ба шумо факт гуфта намегӯям, яъне ин ҳақиқат аст намегӯям, аммо дар ин дунё ҳар чӣ шуданаш мумкин аст. дар видеои навбатӣ ҷавонеро ки шумо мебинед дар вақте ки дар рӯи диван истироҳат дошт, дар нимашаб аз хонаи боло садоҳоеро мешунавад ва ӯ видеокамераро гирифта мехоҳад ки равад ба навор бигирад. марҳамат, видеои ба навор гирифтаи ӯро тамошо мекунед. Hello? I know you're in there, you may as well show yourself. Oh. This is getting old.
all you've got then? Can you do anything else for me? Anything at all? ин навореро ки ҳозир шумо мебинед дар фаронса ба навор гирифтаанд. Як гурӯҳ ҷавонон ба мисли ҳамешагӣ мехоҳанд ки як бинои партофта ва фарсудашударо ба навор бигиранд. Онҳо шаб ба бино медароянд ва дар он ҷо аз утоқе ки аз пешашон мебарояд садои кӯдаки хурдеро мешунаванд ки девонавор гӯё ки ханда дорад. Ва гузашта аз ин онҳо боз бо як махлуқе ки тамоман шакли одамӣ надорадро вомехӯранд. طيب هذا ايش؟ تتوقع في فيران يعني جوا ولا ايش؟ انتوا سامعين؟ انتوا سامعين؟ بالله شفتوا؟ тамошобинони гиромӣ, дар ҳамин ҷо видеои имрӯзаи некатоб ба охир мерасад. Агар видеоҳо ба шумо писанд омада бошад, дар канали мо обуна шавед ва дастгирӣ кунед бо лайкҳоятон. Ягон комментария нависед ва ин ду видеои дигарро тамошо кунед, бениҳоят аҷоиб ҳастанд. Хоб, истироҳати бо фароғат ба шумо таманно дорем. То видеои оянда дар паноҳи Худо бошед. Хайр.